ҳафтаи равон ширкати маъруфи Apple намоиши солонаи навовариҳояшро аз муаррифии iPad ё худ планшетҳои нав оғоз кард, ки аз ҳисоби насби ба истилоҳ протсессори ҷадид, истифодаи барномаи осӣ, шабакаи мухобироти насли панҷум яъне G5, пайвасти USB-C ва шинохт бар асоси ангуштро имконпазир мекунад. сипас насли ҳафтуми соати Apple намоиш дода шуд, ки дар он метавон матни бештарро ҷой дод. соат равшантар аст, аз обу чанг беҳтар ҳимоят мешавад ва нерӯ гирифтани батареяи он вақти камтар талаб мекардааст. билохира ширкати Apple 4 намуди айфони 13-умашро пешкаши муштариён кард. маъмулӣ, хурд ва ё мини, бузургтаре бо номи iPhone 13 Pro ва хеле бузург бо номи iPhone 13 Pro Max. соати кори батареяи ин айфон тамдид ёфта, камера ва ё дурбинаш қавитар шуда, рангҳоро беҳтар намоиш медиҳад. суръати нав шудани амали айфон ба 120 Hz баробар будааст. бар илова, захираи ин айфон то 1 терабайт афзоиш ёфтааст. дар Амрико нархи айфонҳои нав аз $1000 оғоз меёбад. муштариён аз ин намоиш ба ваҷд наомаданд ва дар натиҷа саҳмияҳои Apple ба миқдори 1.36% поин шуданд.